Ассалому алейкум, подписчикои азиз. Ҳама каса хубен нағзен. Подписчикои азиз, бозори корон омадагем. Дар ин мағоза духтаро фақат оптови киртоҳо ҳастай. Одамое ки дар шаҳрҳои Россия қарор доранд, бисёри оптови платьёро мепурсанд. мувофиқи талаби шумо навор кардем духтаро. Беҳад вибр бисёра, чуноне ки гуфтем дона надоранд. Фақат серия духтарако киртоҳошон хайни болопушакошон ҳаст. Вибр беҳад бисёрае. Доставка ба ҳама ҷо дора. Рақамҳои савдогар дар рӯи экран монда, маълумоти бештарро низ аз савдогар мегиред. Ини платьё духтаро нав омада, ина чашмои зулайхора доранд духтаро. Иш беҳад фасонай, қариб 5-6 та расветка дора. Нигоҳ кунед духтаро. Чуноне ки гуфтем оптовияй фақат пачка мефурӯшанд. Ини ё духтарако расветка дора. Ини киртоҳошонам новинкай расветка доранд. Баъд духтарако нирам ҳамха хушрӯ платьяй тугмадор. Каси оптови хар боша, биёй ай наздик бина ё ин ки заказ кунанд, доставка равон мекунанд. Ман ҳозир суроғара мефаҳмонам. Бозори Корвон 12-ум дарвоза 9-ум қатор аз тарафи Чилобозорай 12-ум дарвоза кати меён то охира меён аз тарафи дасти рост 9-ум қатор. Чизе ки нофаҳмои рақамҳои савдогара монда, маълумоти бештарро низ аз савдогар мегиред. Ин поинтиҳошон ҳаст, бинед чӣ хушрӯакай аҷоибот ай 48 пуш то 64 пуша мешава. Вибр даиҷа беҳад бисёрай. Успед кунен, биёин ай наздик дида харидорӣ кунен ё ин ки заказ кунен, доставка ба ҳама ҷо равон мекунанд. Нархошон беҳади бад арзона. И хеле нарх наво боварӣ дорам ки ҳатто дар Узбекистону Хитой дидагӣ нестен духтаро. این مدل دخترکو 5-6 расветка. این مدلم 5-6 расветка, 5-6 مدل هستای. این خشروگیره بلند دخترو دایو کاپشن دار به کاپشن هم نمود. کسی دوست دارانی کاپشن کا دار میگن. دوست دارانی به کاپشنی اینا به کاپشنی واریانتشون هست دخترو.